салом мухлисони Барселона ва канали Барса ТG. Барселона чемпионати Испанияро дар сатҳи хуб оғоз кард. Каталониҳо бо 2 имтиёзи ба даст оварда дар ҷадвали Ла Лига ҷои дуюмро ишғол мекунанд. Барселона беҳтарин ҳамларо дар баробари рақиби худ Реал Мадрид дар лига дорад. Барса дар 4 бозӣ аллакай 11 гол задааст, ки 5 тоаш дар ҳисоби Роберт Левандовски мебошад. ӯ дар садри ҷадвали бомбардирони Ла Лига бо аспас қарор дорад. Дар даври қаблӣ Барселона қувваи худро нишон дод. Кулес дар сафар бар Севильяи пурқудрат 3-0 ғалаба карданд. Воқеан Барселона баъд аз он дар Лигаи Чемпионҳо низ ҳама мухлисонашро бо бозии олияш мафтун кард. Каталониҳо дар майдони худ Викторияи Чехияро меҳмондории хуб карданд ва бо 5 голи задаашон гусел карданд. Ин ҳама аз он гувоҳӣ медиҳад, ки нақшаҳои хави кор дода истодааст ва даста ба қолаби худ баргаштааст. Сомонаи Ҳускор ҳайати беҳтарини даври аввали Лигаи Чемпионҳоро нашр кардааст. Аз Барселона 3 футболбоз ба он шомил шуданд. Дар ҳимоя Кунде, дар ҳамла бошад Дембеле ва Левандовски. Ин дастовардҳо албатта ба бозингарон мотиватсияи хуб хоҳад дод. чун бозиҳои ин ҳафтаинаи Премер-лигаи Англия бинобар сабаби даргузашти Маликаи Англия ба дигар рӯз гузаронида шуданд, ҳамагон аз бозиҳои Ла Лига ва дигар чемпионатҳо ҳаловат хоҳанд буд. Барселона имрӯз барои 3 холи зарурӣ дари хонаи Кадисро мекӯбад. оё Левандовски боз ситораи асосии бозӣ мешавад? Инро якҷо соати 21:30 мебинем. дӯстон, аз хизматрасониҳои шарик мо 1x истифода баред ва бозиро ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ин ҳам муҳимтар бонус то $100 бо промокоди Барса ТG. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. ҳарифи навбати Барса Кадис ба ҳисоб меравад, ки дар хонаи худ омода аст бо бандаи хави мубориза барад. Кадис ба таври возеҳ барои наҷоти худ бозӣ хоҳад кард. дар воқеъ онҳо ҳам то ба осонӣ бозиро намедиҳанд, зеро Кадис айни ҳол дар таҳхонаи ҷадвал ҷойгир шудааст ва ба онҳо низ имтиёз лозим аст. дар 4 давр даста ягон хол ба даст наовардааст. дигар тарафи масъала ин, ки Кадис то ин дам ягон гол ҳам назадаасту 10 гол ба дарвозааш сар додааст. ин шояд гоҳӣ аз он диҳад, ки Барса бо ҳисоби калон ғолиб мешавад. дар рӯйхати бозингарон барои ин вохӯрӣ хави ҳимоятгарони нави дастаро низ ҳамроҳ кард. шояд имрӯз ба Белерин ва Алонсо имкони дебют кардан дода шавад. ҳамчунин бояд қайд кунем, ки Серж Роберто дар ин бозӣ ҳунарнамоӣ намекунад. ёдовар мешавем, ки дар бозии қаблӣ ӯро Пике иваз карда буд. Барселонаро мебояд футболбозони асосии худро эҳтиёт кунад, зеро дар пеш бозии даври дуюми Лигаи Чемпионҳо бо Бавария дар Алlianz Arena интизор аст. ҳарифи Барса низ айнан ҳамин корро карда истодааст ва аллакай дар фикри бозӣ бо каталониҳо мебошад. Юлиан Нагелсман қайд кардааст, ки мо то бозӣ бо Барселона ротатсия карда ба дигарон имкон медиҳем. бозингарони асосӣ ба бозӣ ба муқобили Барса омодагӣ мебинанд. Барселона дирӯз аллакай ба Кадис сафар карда буд. даста омодагиашро ҷиддӣ ба роҳ монд ва хави чун ҳарвақта пеш аз бозӣ ба саволҳои рӯзноманигорон посух дод. Кадис дар чанд бозии охир бо мо рақиби ноқулай буд. онҳо дар ҳимоя бештар бозӣ мекунанд. ҳарчанд то ҳол ғалаба накарданд, бозӣ бо онҳо барои Барса осон нахоҳад буд. мо кӯшиш мекунем, ки 3 холро ба даст орем. ман мефаҳмам ҳама мегӯянд ба осонӣ комёб мешавем, вале мо бояд рақибро нодида нагирему мисли ҳарвақта ҷиддӣ рафтор кунем. оидиёне, ки аз байни Алонсо ва Белерин киро ба бозӣ мебарорад, хави чунин ҷавоб дод. ҳардуяшон хуб ҳастанд. онҳо низ ба бозӣ шомил шуданд. худро хуб ҳис мекунанд ва шояд имрӯз бозӣ кунанд. ба рӯйхат шомил нашудани Роберторо хави чунин шарҳ дод. ӯ бозингари хубе аст, ки дар дилхоҳ мавқеъ метавонад бехато вазифаашро иҷро кунад ва шикояте ҳам накунад. будани ӯ ба ҳамла кӯмак мерасонад. Серж каме худро нотоб ҳис мекард ва ба ҳамин хотир ӯро имрӯз ба рӯйхат шомил накардем. ҳамааш хуб мешавад ва мо ӯро боз дар майдон хоҳем дид. боварӣ дорем имрӯз Кулес ба бозии зебояш дили мухлисонро ба ваҷ хоҳад овард. интизори ғалабаему муваффақияти навбатӣ. аз ҳама асос беҷароҳат гузаштани бозиро мехоҳем. ба ҳамин тамом то наворҳои баъдӣ тансият бимонед. хайр дӯстон.